салом алейкум бародарои азиз, субҳи ҳамаи шумо бахайр шодӣ бошад. Карочи худованд ҳама вақт ки ҷой бошен набошен сарбаланд бошен. Худованд ҳама вақт халқи тоҷики моро, мардуми тоҷики моро нигаҳбон бошад. Именно ғарибо ки байруни ватан кору фаъолият мекунанд, зиндагӣ мекунанд, барои аллакума бурдаи ҳалол, ном бурдан даи хирнакӣ, даи азоб, дураи падару модар, дураи фарзанд. خیلی دسترویکا بسیارش کار میکنه خنکی بجای بعد ما هفته دسترویکا کار کردم بس کردم امو کسی بدون ایزولیت بود و قاقی نبود کریشده و این ویدیو ما با چی خاطره همی سهار گفتم یا ویدیو اتوت کنم در کای دادی خدا دیرکتر رپ تیجی 221 سور پارتال و просто در کانال کای دادی خدا برنامه رپ نیوز فریدون ما ترا کامل گفتم نکی ҳурмат агум кади братан. Ман намедонам ки менависад текстота ки наменависам, ада фарқ надора. Главне ам барномара ты мебари, ты мардум издиваца мекунӣ, ты гапора ты мезанӣ, айдаи ты мебура барои қама ты мебинам. Якум бор видео каде ки махаш ма карочи бачаи ҷиян ма карочи гудак шаҳарус я бега тоқа мондам. Скучи нашава гуфта гудак қатиш бозӣ кардам. Дар историям партовтум гудак бонекини падар мисола бачора ҳамада маъқул шид ништяк буд. Дар история касе боядш боша инстаграмда ту гуфтӣ ки махач каналша фурӯхта ниянка кор кесай. Братан ниянка занака мегӯям ки ниянка кор мекунам. Фаҳмидӣ братан? И гапа туғрияи тоқат кардем, хав кардем ба хотире ки ҳурматат мекардем да яҷо кор мекардем я вақто. Одами соз бадӣ. Баъд хеле гузашт. Ман питер омадам садови да гашта савдам карочи хати подписчикам гуфтам камтар бозӣ кунам, нормально бигзара историёи суса прикастяк ташкил кардам. Хаятш навист ки мисол ҳар кафтан арҷумани биза приседания биза, ятш гуфт ки баланд дод биза бугӯ ки бананда биё. Ман прикази подписчикам аҷро кардам карочи. Ты бо дар ребнюса диимаш да баромад ки махач бизнеси бананда гузашта да питер бананд савдо кесай. Туре братани чам гузаш ҳама 100%. Аҷои кор баромадам да доставка тай дом стройка да доставка бор стройматериал бурда савдем. Мухлисо қабиданва чақчақ кардан, ёрдамам кардан, даже намондам ма кор кардам, ай талима бори мара кашидам бировардам. Гуфтан ака биё хая видео чактинем қати хидет. Ма онҷа сраза импровизатсия кардам, сраза ташкилиш кардам карочи пеши мусоркада прикол. Да, там две ухода. Не двери, там обои. Короче, чӣ гуфта савдам? Да пеши мусорам я прикол час ёмка кардам, я прикол хидам да назар доштам бародаро шумо нито нафаҳме ғарибо ки ма онҷа ғарибо ягон гафтагӣ нестам. Хидам гуфтам ки гишна шидам да онҷа приколай вай. Гашти гуфтӣ ки маха чӯ кору кадай мусор кортесай. Фаридун как надо уважение тагум кади братан. Акай доди худо бовар дорум видеои мара мебини илтимос. Агар ҳам текстора хидаш нависад дига ма да кор нагира. Кор бигира агар мо қабулай. Ҳазор раҳмат барои ки кам нои моро байни халқ да напоминат мекунед. Ҳазор раҳмат. Не ки чизои соза бигирен. Чи ба майна клип съёмка мекунам ба қарибӣ, чи ба айна трек мебура ба қарибӣ, вайора реклама намекуна, фақат чизои минуса мекава. Илтимос Фаридун братан я бор дига акад мегӯям барои охирон бор. Пас наза мара дига хе мусор кофтесай банан фурӯшни анка сус. Бигӣ уна клип ма реклама ки бигӣ на бугӯ чи ба трек набурвардесай. Канал репортала да бораи реп дахил дора, да бораи бананковию да чине. Так что амада ҳазор раҳмат кай доди худо бовар дорум ама хафа нести карочи ахел бахшиш мепурсем. Просто ҳам қадардам ракам тарсах расидага. Ба одамое ки мара меян ки дар ҷой кор мекунанд. Ин ҳаминҷа бародаро ҷои кори май, ин ҳаминҷа склад, ин ҳаминҷа боро, ин ҳаминҷа газели мо. Бора мегиранд дар газел бор мекунанд аз склад ҷои кор. Маршрута метан заявкара мебарем дар чи месупорем ша хонаи мардум да питер. Ҷои кори ман ҳамия бардори азиз олико ардуши ҳама 100%. Рӯзи дуроз дар дуруи мошин, дуруи шаҳр да прогулка даем. Ҳама каса зинда бошен, я на работу.